Ассаламу алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Аз ҳукумати Тоҷикистон талаб мекунам, ки акай Иззат Амонро, қаҳрамони миллати тоҷика, озод кунад. Ҳамаи қавм марда хизмат карда дар ҳаққи мардуми тоҷик. Ягон коргари давлат айсад яке амро хизмат карда нест. Озодӣ ба акай Иззат Амон. Спокойно. За что бьет? Спокойно, здесь находимся. Тихо, здесь находимся, спокойно, ребят, сидите спокойно. Салам алейкум ба мардуми ҷумҳурии Тоҷикистон. Ман ба акай Иззат Амон озодӣ мехоҳам. Озодӣ ба акай Иззат Амон. Ман шаҳрванди Тоҷикистон озодӣ ба акай Иззат мехоҳам. Ассалому алайкум бародару дӯсту мардуми тоҷик. Ман як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳукумати давлати ҷумҳурии Тоҷикистон тақозое ona дорам, ки Иззат Амон озодӣ сар битиҳанд. Ба Иззат Амон озодӣ, ба Иззат Амон озодӣ, ба Иззат Амон озодӣ. Ина. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ бародарон. имрӯз як хабари нохуши дига ба мо расид. дар шаҳри Нижний Новгород як ҷавони 21 сола ба чӣ зулму ба чӣ азоб ӯро ба қатл расонда, нохунош канда ӯро дар партуфтагиянд. Сафаров Алишер. мана бародарон, куҷо муроҷиат кунем? Акай Иззат нест? куҷо? кида муроҷиат кунем? сафорат ай дасташ намебиёя ягон кор кара. куҷо равем? озодӣ ба Иззат Амон. мардум огоҳ бошед, мардум бархезед. ҳеҷ кас мурдаи мои шумои айморгоҳ кофтун ков намекунад. ҳеҷ кас аз қафои мо намегарад. бархезед. фақат хестани шумоҳо сабаб мешавад. ҷазакаллоҳу хайран бародарон. дуруд бар ҳамаи миллати тоҷик. имина ба муҳоҷирову ба коргарои ҳукумат. озодӣ ба Иззат Амон. озодӣ ба ҳамаи бегуноҳое ки дар зиндон шиштагианд. озодӣ ба ҳамаш. бародаро, чӣ хеле ки як видеоро тамошо кардум. коргари ҳукумат, коргари давлат пеш коргар будай, ҳозир омадай муҳоҷир шудай, мега ки Али Бедакӣ гуноҳ надошт, Али Бедакиро мо худ куштем, бегуноҳ куштем. миллати тоҷик, миллати тоҷике ки дар Тоҷикистоне ҳама дидай суде ки як ободӣ кунанд 10 та зарар метиҳанд. як ободӣ менанд 10 та зарар метиҳанд. ови дидаи модаро, ови дидаи муҳоҷиро дабаре рушу. як кас ай ҳуқуқи худаш дифоъ мена, сраза модар падари вая мегирад мебарад. хай бахшиш камтарак маза нестай. баъд ба ки гуфтаниём, ба ҳукуматиё гуфтаниём ки бародар шумо камтарак инсоф кунед. бародари худва шиканҷа карайсуде, бародари муъмини худва шиканҷа карайсуде. шумо дар қиёмат чӣ ҷо мегӣ? як каса шиканҷа каранд, дибра як ракат намоз бихун. як фарзанд дихта тарбия ки оянда як фоидааш ба як муъмини мусулмон раса. хай чӣ бигем ки ба одаме ки суханои мардум таъсириш наменанд, чӣ гуфтанд дар кӯр? ҳая ба забони худаш гап заданд дар кӯр. муҳоҷиро бечора то кай беге хестем. ку хесте? ҷо мехезе? то хесте ки шиште? хай нахо ки бародар ба чӣ дараҷара беинсоф бошем, ки ба чӣ дараҷара тарсун бошем. намегӯ ки наметарсам. меган ай одаме метарс ки ай худованд наметарса. мефаҳме ки ай худованд ки натарсид, инам хеле гумроҳ шумена.
мумкин ки пига кампири модари мина мумкин ки падари мина бигиранд шумас барад магарам давида кара ранги кафтар бупарам ба пешва биём о ки баро ки падар модар ма дӯст медорам магарам хезум биём мебрӯем да пишти экрана ҳо ин яташ хидма намегӯ ки о мавра ай пишти экрана ранги чӣ бар ин зурӣ менем бародаро мо нагуфтаиз ишка нагуфтаизда ки ҷанг силоҳ бо ҳамун хунрезӣ шумо коргарои ҳукумат ҳуштуда сарту бигире я майдаак инсоф кине ин рӯзи сиёи муҳоҷироро би барое ки сар мухам кор кунем як каса зарар надиҳем ҳарчанд ки муҳоҷирам бошем ҳарчанд ки и паспорт да дасту боша ки и қирб надошта и ягон қадр надошта лекин муҳоҷиро хиту албат медуне ки ба чӣ дараҷара тарсидиян ки як бародаре ки гуфт ки паспортум аннулироват карагиай дина рӯз бо тамошо карем мега ки аннулироват карагӣ нест бировардиям писари вая бировардиям дар пеши экрана бародарҷон ҳаргае ки маҷбурит менан у чишмои ту ба мардума сухан меган ки дар гирди атрофи ту маҷбурит кардиям у одаме ки маҷбурш накарда наи хели мо хишру нигаҳ менем наи хели нигаҳ наменем мо хишру нигаҳ менем бародарои миллати тоҷик вақте ки гуфтанд майлеш али бедаки муҷоҳид вовчик гирифтан хелки чӣ хел бигем ба қатлиш расундам заид саидовшам ҳамун хел хай гунаҳгор кардан овардан доказаткара натунистан шинундан хаб зинук туа бигире гирифтем зинук ма гирифтем хай и бародарони аҳли ислом ҳами бародаре як кас гуноҳша биёве ӯ ду бародаре ки меган ки гунаҳгора ваёрам ҳамчун моҳози лишна манам биқапан дар пеши арча ҳамун хел монан эҳе набалки чил азо набалки $1000 зиёдтар мегӯн 10 та мегӯн бо ҳамта хишрӯе мегӯн ки барои ҳамин бародаро ай пеши парвардигор хутуа гунаҳгор накине ӯ бародароро дашном накине ай вае ки дашномш мени вая ва ҳақоратш мени комментария менависи падару модари вая ва ҳичи гуноҳ надора бародар ва ҳичи гуноҳ надора вай маҷбур кардия чӣ хеле ки фарзанди иззат амонова маҷбур кардиянд ваёрам ҳамчунин агар ки иззат амон 100% мебадида ки хишру мебад худакша мебировардад дар рости экранам илтиҷо мекард ки накунед о иҷа истодаги калимаи но конкретно хуб истифода бурдагия барои ҳамин дилёв намешавад бародаро коргарои ҳукумат фикр накине ки иш ба заид саидов мемуна ё ба али бедаки мемуна ё ба дигараш не хато мене хатои гуфти акай фазилохуҷа хатои мутлақ мене уже халқ дар дарани тоҷикистон хестагиай конкретно хестагиан ҳамин мардими муҳоҷира нигаҳ дора хай бас кине як майдаак як зарраи инсоф кине илтимос хай то ка хоҳиш кунем илтиҷо кунем илтимос кунем дидаисем ки нашидаисудай дидаисем ки нашидаисудай магарам ягон ҳаракат кунад муҳоҷиро бо ҳамун даври пеш бо хунрезӣ бо халқи бегуноҳ мемара мо гунаҳгоро намемарем мо кошке мо мемардем не бо халқи бегуноҳ мемара нахоҳ як кас як инсон биброя ай ҳуқуқи худаш дифоъ куна шумо дар гурӯҳи 24 шумо экстремисте шумо гуфти ҳам ленинободо инту унту то кая кунем ҳамин гапа хоҳиш кардем нафаҳмидем зора кардем нафаҳмидем талаб дорем ки озодӣ ба иззат амон боқия ҳама дар паноҳи аллоҳ боше худо накуна ки пафтор бо як гап хабар шавад